Дӯстони азиз, мухлисони муҳтарам ва ҳаводорони гӯштини миллӣ, имрӯз дар деҳаи номдори Пӯшинги ноҳияи Данғара мусобиқоти гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ баргузор мегардад. Аз ин хотир дар ин ҷо паҳлавонони наврас, ҷавон ва паҳлавонони номдори кишвар омаданд. Фақат дар як ҷоягӣ паҳлӯ ба паҳлӯ биёед, паҳлавонони аз дуру наздик омадаро як бор бо кафкубӣ осмонкафи худ хайрамақдам гӯем. Дуруд ба шумо дӯстдорон ва алоқамандони гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ, ҳаводорон ва роғибони ин суннатии мардуми тоҷик. Яке аз намудҳое ки ҳазорон нафарро дар майдон дар ҳамин рӯзҳои гарми баҳор бо ҳам ҷамъ меорад, ин ҷамоати деҳоти Пӯшинги ноҳияи Данғара аст. Дӯстони азиз, ин макон аст ки имрӯз ҳамчун макони дилрабо барои гузарондани гӯштини миллии тоҷикӣ эълон гардидааст. Ҳайати доварон, ҳайати наврасон дар ҳамин фазои соф ва зебо акнун мусобиқоти гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингириро оғоз мекунанд. Ноҳияи Данғара аслан маконе буд ки дар ин ҷо ҷаҳонпаҳлавонони зиёд ба воя расиданд, мин ҷумла Абдусамад Шамсуллоев, Бобохон Муродов, Искандар Паҳлавон, Исматулло, Хайриддин Шарипов, Нуралӣ Карачаев ва дигарон. Яъне ҳар нуқтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар диёри Ҷумҳурии Тоҷикистон макони дилрабои паҳлавонпарвар мебошад. Аз ин хотир моро ҳамроҳ бошед ва аз гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ баҳравар баред, чунки ин майдон майдони нангу номус аст, майдони диловарӣ аст, майдони номпарвару ҷаҳонпаҳлвар аст. Аз ҳамин ҷо сарчашма мегирад набарди паҳлавонони тоҷик ба мусобиқаҳои байналмилалӣ. Моро ҳамроҳ бошед. Ва ҳоло акнун яке аз духтарони бисёрам фаъол гӯштиро бо писарон ҳатто оғоз карда. Аз ин хотир набарди бонувонам зиёд мешавад ва ҳамчунин паҳлавонон ба майдон мебарояд. Рафта рафта паҳлавонон ба майдон ворид мешаванд. Ҳоло яке аз бонувони фаъоли ин Меҳрона Маҳмадзода ба ҳисоб меравад, ки дар ин ҷо гӯштин мегирад бар муқобили писарон. Ва акнун Аз ҳунари Меҳрона мебинем. Ҷумҳуриявӣ Хуҷандиев, Бадахшон. Меҳмонҷон, хуш омадед аз Бадахшон. Анамин боное ки мо дар бораи сухан кардем, ин Меҳрона аст, Маҳмадзода аст. Абдусаттор Олимов таҳти роҳбарии Ҳасан мураббӣ машқварзӣ мекунад. Ино ҳама аслан шогирдони Хайрулло Иззатов маҳсуб мешаванд ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ҳунарнамоӣ мекунанд. Ҳоло Меҳрона Маҳмадзода рақибро ба зону мешинонад. Лаҳзае овозадори Данғара, деҳаи Пушинги, ҷамоати Пушинги, шаҳраки Данғара. Меҳмонҷон, хуш омадед. Пешикӣ ай ҳаматон узр. Бози дигар тамошобинон. Офарин, акнун дидед анамун Меҳронае ки мо дар борааш маълумот додем. Бисёр ҳам як усули зебо рақибро ба тахта пушт афтонд. Меҳрона Маҳмадзода рақибро ба тахта пушт афтонд. Автомашини 76 бо ҷанҷол накунед. Ҳоло паҳлавонони наврас гӯштин мегиранд. Дӯстони азиз, дар ин ҷараён ҳамчунин мо метавонем, ки ҳам манзараҳои зебои деҳаи Пушингро рӯи навор оварем ва ҳам набарди паҳлавонони наврас. Аслан паҳлавонони наврас хеле зиёд мебароянд, чун мусобиқоти кушода аст. Аз ин хотир номунасаб аксаран пешниҳод намешавад ва ман боварӣ дорам, ки бо баромадани паҳлавонони сину соли баланд баъдан боз ҳам муаррифӣ мешавад он нафароне, ки хуб ҳунарнамоӣ мекунад. Дӯстони азиз, акнун рафта рафта паҳлавонони вазнҳои баланд мебароянд. Ҳоло ҷуфт баромадааст. Яке аз паҳлавони ноҳияи Ҳисор мебошад, паҳлавоне ки камарбанди хокистарранг дорад ва рақиби ӯ Тоҷиддин аз шаҳри Душанбе аст, ҳам кимоно сафед, ҳам камарбанд сиёҳ. Дига доваро нигоҳ кунед, пурсе ҳамуҷа ки дута аяҷон набошад. Ава ҳоло барои муаррифии ин ҷуфт аслан чунин аст. Ава бубинед, ки мубориза оғоз шудааст ва фақат ин шурӯи мусобиқот аст. Аз ин хотир рафта рафта паҳлавонони хуб номдор мебарояд. Ава ҷуфту оҳо, ҳалол, офарин! Ава дар бораи паҳлавон Ақназар, паҳлавони ноҳияи Ҳисор, ава Тоҷиддин, паҳлавони шаҳри Душанбе иброз кардем. Оҳо, паҳлавони Ҳисори Ақназар лаҳзае сари китф мехост рақибро кунад, ава муваффақ нашуд ҳанӯз. Ҳоло як ҷуфти дигар, о яке аз паҳлавонони номдор дар ин ҷо мебарояд, бо кимонои сурх гӯштин мегирад, бародари дар паҳлӯи ҳамон ҷуфте ки мо иброз кардем. Бубинед, хеле олӣ гӯштинро оғоз мекунад бародари Халилзода. Яке аз паҳлавононест, ки дар гӯштини ҷудо ҳам ҳунарнамоӣ кардааст. Кимонои сурх гӯштин мегирад таҳти роҳбарии Иззат Худоев. Ин паҳлавони гӯштин мегирад Асадулло аст. Бале, анамин ҷуфте ки мо дар борааш гуфтем, ҳоло рӯи навор аст. Ин паҳлавони пироҳани сурх дошта дар мусобиқаҳои наврасони гӯштини ҷудо ҳунарнамоӣ кардааст, хеле хуб гӯштин мегирад. Ҳоло бубинед, рақиб умуман майл ба гӯштин гирифтан надорад. Ава Асадулло аст. Асадулло гӯштинро бо рақиби мизбонаш оғоз кардааст ва бубинед, Асадуллоро хеле хуб ҳоло барои ҳуҷум кардан ва афарин, акнун Асадулло дар ин ҷо пирӯз мешавад. Ҳарифи Ҷалолиддини Балхӣ палавоно ба тахта ана хеле гӯштин мегӯям. Рақиби худ аз Ҷалолиддини Румӣ будааст паҳлавон Асадулло. хуб гӯштин гирифт. Ва Ҳақназар бошад бо Тоҷиддин дуру дароз гӯштин мегиранд. Ҳанӯз равшан нест, ки дар ин ҷо ки муваффақ мешавад. Баъзан ҳолат паҳлавони Ҳисорӣ ва баъзан паҳлавони шаҳри Душанбе. Оҳо, паҳлавони ноҳияи Ҳисор як паҳлу рақибро меафтонад ва рақиби ӯ Тоҷиддин паҳлу. Ҳоло боз мухлисон дар ин ҷо эътироз доранд, чун майдон кушода шавад. Ҳоло акнун баробари аз бале, анамун Асадулло Халилзода рақиби навбатии худро истиқбол мегирад, ба хотире ки дар ин ҷо ҷуфти паҳлавони Ҳисорӣ бо Душанбе дуру дароз гӯштин гирифт. Аз ин хотир мо маҷбур мешавем акнун татамиро иваз кунем. Ҳоло акнун мебинем, ки Асадулло Халилзода бо дар бале, дар муқобили рақиби навбатиаш чӣ гуна гӯштин мегирад. Дар ин ҷо Асадулло бо рақиби каме шояд пурқувваттар, аммо муборизаи ӯ боз ҳам бо як шуру шавқи зиёд идома дорад. Лаҳзаи чарх мезанад Асадулло ва дубора бармегардад. Ин варзишгари наврас навакак аз мусобиқоти байналмилалӣ Беларус бо медали тилло ба ватан баргашт. Оҳо, бубинед, хеле фаъолона рақибро аз маркази майдон дур мекунад. Ава ӯ дар гӯштини миллӣ ва дар гӯштини ҷудо хеле ҳам хуб. Бародари Халилзода Субҳиддин аст. Субҳиддин Халилзода яке аз паҳлавононест, ки дар гӯштини асам бо ҷоизадори қаҳрамонии ҷаҳон аст миёни навҷавонон. Ҳамин мо эълон кардем, вақте довар истеп мега бесте, вай маънаш ки кори шумо оқибатуш ягон результат наметиҳад. Ҳай балеа, Ҳақназар ӯ Ҳақназари пешпорсалангӣ нест. Ҳақназар бошад бо рақиб ҷуфте ки пештар калонсолон буд гӯштин мегирад. Ӯ ҳам бо вуҷуде ки ду татами аст, мо кӯшиш мекунем, ки ба қадри имкон таъҷилан аз ҳар ду татами барои шумо наворо пешкаш кунем, дӯстони азиз. Ава Ҳақназар паҳлавони ноҳияи Ҳисор бо рақибаш Тоҷиддин аз шаҳри Душанбе гӯштин мегирад дуру дароз ва фикр мекунам инро мусовӣ анҷом додани ҳастанд. Бале, байни Ҳақназару меҳмон дур ранг. Худо ҳартона обиз боте бире. Ава попушиётону бигире, хай ягон саперник ёфте ду ранг паранг. Ҷуфти ҳамин 4-5 минут дигар мебарояд. Мо бармегардем, дӯстони азиз, ба ҷуфте ки болотар барои шумо муаррифӣ кардем. Пушунгам иам ду ранг. Амоно Асадулло Халилзода бо рақибаш гӯштин дорад. Маълум аст, ки рақиб ҳам майл ба гӯштин надорад он қадар. Ава Асадулло бошад, ҳарду мусовӣ ҷанбаст мекунанд. Ава боз паҳлавонони сабуктар мебароянд. Ҳоло як ҷуфти дигарро акнун ба майдон ворид мекунанд. Сараввал муаррифӣ шавад. Миллати Тоҷикистон бояд ягон нигаронӣ набошад. Худо ҳартона овоз ботиҳад. Солими қуввақ чиай? Ҳоло рафта рафта акнун Қавақи солимуш чиай, солимуш? Дар ин ҷо акнун ҳамчунин бонувоне ки мо дар боло гуфтем, онҳо низ ба майдон ворид шуданд. Яке аз бонуи бисёр ҳам хурдсол ва бисёр бо суръати баланд гӯштин мегирад, Мадина Рустам. Ҳоло дар он ҷо гӯштин дорад. Ава паҳлавонони дар ин ҷо паҳлавони шаҳри Кӯлоб бо рақибаш аз ноҳияи Ҳисор ҳам гӯштин дорад. Ҳеҷ назаре нест ва бубинед, ҳоло Мадинае ки Мо Аламов дар ин ҷо. Бале. Мадина бо шуру шавқ гӯштин гирифт, рақибро мағлуб кард. Ва ҳамчунин Хусрав Аламов, паҳлавони шаҳри Ваҳдат низ ғолиб шуд. Ғолиб шуд. Ҳоло ҷуфти нав мебарояд. Яке аз паҳлавонони номдори Ҷумҳурии Тоҷикистон, чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо, гӯштини миллӣ, ин Фарҳодов Раҳматулло аст. Оҳо, дар ин ҷо Меҳрона бар муқобили рақибаш гӯштин гирифт. Офарин. Оҳо, Саидшо Фарҳодов Раҳматулло Фарҳодовро ба тахтапушт афтод. Раҳматулло Фарҳодов. Оҳо, ин нафаре ки ҳунараш хуб буд, аммо ин навбат шикаст хӯрд. Ҳақдод бошад паҳлавони ноҳияи Ҳисор. Ҳоло акнун бибинед рақибро. Паҳло афтоданӣ буд. Қурбон бошад паҳлавони шаҳри Душанбе бо яктаги сафед ва камарбанди сиёҳ гӯштин дорад. Ҳеҷ натиҷае аз ин ҷуфт нест. Мелис аз ҳамин ҷа мизмон пишин Абдулло аз шаҳри Данғара. Худотон қувват. Ана акнун паҳлавонони ноҳияи Данғара деҳаи Пушинг медорад. Мелис Мирзоев мусовӣ инҷо ҷамъбаст шуд. Бародаро, ана яке ҳечи мурчуд ов даровард. Оҳо, офарин, офарин. Бародарон, мухлисон, палавонон, яке аз палавонои шинохтаи ҷумҳурӣ, чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Осиё. Дӯстони азиз, қаҳрамони Осиё дар намуди гӯштини самбо, яке аз паҳлавонони номдор Азиз Мирзо Ҷамолов. Бо рақибаш Нуриддин, паҳлавони ноҳияи Данғара гӯштин мегирад. Ҷуфти хуб баромадааст. Азиз Мирзо Ҷамилов дар ин ҷо яке аз паҳлавонони пурқувват ва қавӣ, вазни то 73 кило маҳсуб мешавад. Ҳоло гӯштин мегирад. Агар ба қадри имконият бошад, мо ҳамин ҷуфтро ҳар дуро нишон медодем, чунки ҳар ду ҷуфт бисёр ҳам хуб гӯштин мегиранд. Ғолиби даври пештара, яке аз паҳлавонони хуб ин Хусрав Аламов бо тоза қаҳрамони дигар гӯштин дорад. Азизро бубинед, ҳоло Азиз ҳам гӯштин мегирад. Бале, мо инҷо набарди Азизро мебинем. Азиз Мирзо Ҷамолов ба пуррагӣ аз рақиб фарқ мекунад. Ҳунараш ва ҳақназар ҷои дига буд. Хусрав Аламов ҳам гӯштин мегирад. Агар ман хоҳиш мекард, дар ин ҷо ҳоло мо Азиз Мирзо Ҷамиловро мебинем, бо рақиб гӯштинро давом медиҳад. Азиз аз рӯи гӯштини миллиам чандин маротиба дар мусобиқаҳои мухталифи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷоизадор ва барандаи медали тилло маҳсуб мешавад. Дар вазни 73 кило дар гӯштини ҷудо гӯштин мегирад, дар гӯштини самбо 74 кило гӯштин мегирад, унвони қаҳрамони Осиё дорад. Ава оҳо, бубинед, як паҳлу ҳоло рақибро Азиз мерасонид. Ва ҷои дигар бошад Хусрав Аламов гӯштин дорад. Мо ба қадри имкон кӯшиш мегирем. Ҳоло Азизро мебинем, набарди Азизро. Эзор равзаи сафед, камарбанд сиёҳ, Шорух, ноҳияи овозадори Муминобод, бародари мо Хотам Маҷидов ҷиҳаноз. Хуш ба ҳолот, мардуми бананги мо, номуси Муминобод, гап нест. Хусрав Аламов гӯштин мегирад, ва бар муқобили ӯ ғолиби даври гузашта Саидов аст. Гӯштин доранд онҳо. Мирзоҷамил Азиз Мирзоҷамилов дар ин ҷо ҷамъбаст кард мусобиқотро. Ава гӯштин ҳоло ҳам идома дорад. Шорух бошад бо Раҳмоналӣ. Онҳо низ гӯштинро оғоз карданд. Яку якбора дар як татами се ҷуфт аст ва баҳрҳол мо агар ҳамун гӯштини Аламов Хусравро пешкаш мекардем, хубтар гӯштин мегирифт. Бале. Бале. Хусрав Аламов паҳлавони шаҳри Ваҳдат аст. Ҳоло бо Музаффар паҳлавони мизбон гӯштин дорад. Инҷо бо Саидов гӯштин дорад. Дар инҷо баробари қувваҳо маълум мешавад. Ва Ақназар Назаров, Ақназар гӯштин гирифт ва Хусрав Аламов бошад паҳлавонест, ки дар ин ҷо бо пироҳани кабуд ва камарбанди сиёҳ, ҳарду ҳам бо камарбанди кабуд, камарбанди сиёҳ гӯштин мегиранд. Аммо аз ин ягон навигарӣ ба миён наомадааст. Бисёр паҳлавонон рақобатро бо мусовӣ ҷамъбаст мекунанд ва Аламов бошад, фикр мекунам, на ин навбат ба мусовӣ ҷамъбаст кардани аст, балки мубориза зиёдтар мешавад. Хусрав Аламов бо рақиб гӯштинро идома медиҳад. Ва дар ҳамин татаме ки Хусрав Аламов гӯштин мегирад, аз ҷуфти нав баромадааст. Паҳлавони беҳтарини Пушинг Сидиқҷон Зариф, ноҳияи овозадори Ёвон. Меҳмонҷон, хуш омадӣ, нури дида, тоҷи сар. Майдон аз Далер аст. Акнун дӯстони азиз, ҳоло чун бо маърифии паҳлавонон як паҳлавони деҳаи Пушинг Сидиқ Искандар мубориза мебарад. Ҳоло нав ворид мешаванд. Бале, рақиби Зариф аст аз ноҳияи Ёвон. Ҳоло бале, ҳоло кимарои сурх бабар кардааст. Ҳоло медарояд, шояд оз ба набард бароянд. Аммо чун дар ин ҷо ҷуфтҳо хеле зиёд шуданд, доварон низ маҷбур мешаванд, ки гӯштинро лаҳзае боз доранд. Агар ба паҳлавони пироҳани сафед пӯшида ва рақиби ӯ аз бо пироҳани кабуд назар афканем, дар ин ҷо Ҳайдар яке аз паҳлавонони хуб аст, ки гӯштин мегиранд. Телевизиони варзиш ки мана 45 камера оварда. Ин маънест, ки коркунони телевизиони варзиши Тоҷикистон тамоми мардуми Тоҷикистонро дӯст медорад. Мо ҳам шуморо дӯст медорем. 24 соат бепрерыв кор мекунад. Хушбаҳоли хуб. Ҳалол, ҳалол. Инҷо Азиз Мирзоҷамилов буду баъдан мо ба рақобати Сидиқ Искандар мегузарем. Дарҳол акнун татамиро, бале, хуб шуд, иваз шуд. Ҳоло акнун Сидиқ Искандар, чун паҳлавонони маҳаллӣ дар ин ҷо, оҳо, барои афтодани рақиб дар ин ҷо Сидиқ хуб ҳам кӯшиш кард. Паҳлавонони маҳаллиро ҳам тарғиб мекунем, чунки паҳлавонони маҳаллӣ ҳам хуб ҳастанд, бахусус паҳлавонони деҳаи Пушин гӯштин мегиранд. Хуб, мақсад дар чӣ аст? Мақсад дар он аст, ки бояд тарғибу ташвиқи гӯштини миллӣ зиёд шавад. Гӯштин идома меёбад, дӯстони азиз. Ава амоно оҳо, паҳлавони деҳаи, офарин, деҳаи Пушинг Сидиқ Искандар рақибро ба тахта пушт афтон. Офарин, даст боло мешавад. Бародари мо Акобири Балҷувони ҷиянаш Фазлинҷон, хуш омадӣ. Пирмаҳмадҷон, хуш омадӣ. Меҳмонон, хуш омадӣ. Рашт Балҷувон, худо ҳартони иқбол диҳад. Айдар бошад бо рақибаш Дилдор, паҳлавоне ки дар татами рақами 1 гӯштин мегиранд, дуру дароз ҳамоно мая накардааст. Паҳлавони шинохтаи ҷумҳурӣ аз ноҳияи овозадори Балҷувон, бародари мо Акобири Балҷувониро додараш Фирӯзи Балҷувониш анамияй. Балҷувон анамин ҷуфтро ман дар назар доштам. Айдар бо паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон гӯштин мегирад. Ҳеҷ натиҷае аз Ҳайдар ҳам нест. Шояд Ҳайдар акнун шакли дигар гӯштин гирад ва бубинед. Бале, офарин, акнун Ҳайдар билохира рақибро ба тахта пушт афтонд. Шербачаи Шуғновӣ шербачаи Язғуломиро ба тахта пушт зад. Хушбаҳоли кулли мардуми бананги номуси. Рафта рафта шумораи паҳлавонон зиёд мешаванд, бахусус паҳлавонони ноҳияи Ванҷ, паҳлавонони ноҳияи Данғара мебароянд шаҳри Кӯлоб ва мин ҷумла дигару дигар. Абдураим аз Кангор, бародари мо Зафар Қурбонов ҷиян, хушбаҳолу ҳар то бигирем. Ҳоло як ҷуфти дигарро мебароранд. Ҷуфти хубтарро боварӣ дорем, ки инҷо гӯштин хоҳанд гирифт. Навакак онҳоро барои майдон ворид шудан эълон хоҳанд кард. Ҷуфте ки ҳоло дар марказ аст, хуб гӯштин мегиранд. Ин Адҳам Исоқов аст. Адҳам соли миёни ҷавонон ба гирифтани унвони қаҳрамони Осиё муваффақ гашта буд ва баъдан Адҳам аз гӯштини ҷудо дур шуд. Ҳоло акнун баргаштааст бо Сайчо, яке аз паҳлавонони номдори ноҳияи Восеъ гӯштин мегирад. Бале, дар ҳамин татами ду ҷуфти бисёр ҳам муносиб гӯштин мегиранд. Фарзанд яке аз паҳлавонони номдор Хайрулло Назриев, Давлат Назриев ҳам дар ҳамин татами аст. Ӯ ҳам дар ҳамин ҷо гӯштин мегирад. Бар муқобили Носир Бохтар ҳарду дар як татами гӯштин мегиранд. Ҳарду ҷуфтро ман дар назар дорам, ҷуфте ки бисёр ҳам хуб гӯштин ҳам бояд гиранд. Давлат Назриев бо Носир ва Адҳам Исоқов бо Сайчо, паҳлавони ноҳияи Восеъ. Амоно паҳлавонон, яъне аниқтараш фарзанди Хайрулло Назрӣ Давлат Назриев гӯштин мегирад. Адҳам Исоқов бо Сайчо, паҳлавони восегиам мубориза доранд. Ава боз паҳлавонони нав ба майдон ворид шудани ҳастанд. Дӯстони азиз, ҳоло ҳам паҳлавонон гӯштин доранд. Аниқтараш ҳоло барои мо Адҳам Мисоқовро нишон медиҳанд. Аббос Сайчо, паҳлавони ноҳияи Восеъ. Шуғнов ду та ғолибият дорад. Хушбаҳолу додари мо Ҳайдари Шуғновӣ, бародари мо ҳамин Саидҷони Шуғновӣ ҷиянаш. Шаҳбоз ноҳияи овозадори Темурмалик, шаҳраки Кангур, Зафар. Инаш бошад ҷуфте ки ҳоло ҳарду ҷуфтро мебинем. Давлат Назриев бо рақибаш гӯштин дорад. Давлат Назриев фарзанди Хайрулло Назриев бо пироҳани кабуд, камарбанди сафед гӯштин мегирад. Ҳардуам баробар гӯштин аст. Атам Исоқов маълум аст, ки ин паҳлавонон он қадар тамрини хуб надоранд. Ава мубориза идома дорад. Ҳамчунин, дӯстони азиз, Меҳронаро мебинем, ки бар муқобили рақибаш гӯштин дорад. Меҳрона Маҳмадзода паҳлавони шаҳри Душанбе аст. Ава чанд маротибаи дигар дар ин ҷо муваффақ шуда буд. Бародари мо аз деҳаи Пушинг, Пушинги ноҳияи Данғара, Сунатуллоҷон мезмон аст. Оҳо, Мадина ба тахтапушт рақибро афтонд. Ава ба даврҳои минбаъда роҳ ёфтааст. Меҳрона студенти курси чоруми институти тарбияи ҷисмонӣ, бародари мо дар он ҷо бошад, як Мамад Саидмухтор Расулов ҳам рақибро ба тахтапушт афтод. Ава ба даври минбаъда роҳ ёфт. Дӯстони азиз, акнун паҳлавони пироҳани сафед пӯшида Ҷаҳонгир Маҷидов ба майдон баромад. Ҷаҳонгир Маҷидов рақиби аввали худро истиқбол мекунад. Охирон маротиба Ҷаҳонгир Маҷидов дар Ҷумҳурии Озарбойҷон, шаҳри Боку тамринҳои худро мебарад. Ава дар мусобиқоти ҷумҳуриявии Озарбойҷон ба гирифтани нишони тилло мушарраф гардид. Байни Ҷаҳонгир Маҷидов ва рақиби ӯ ҳанӯз натиҷае нест. Ҳарду гӯштин мегиранд. Мо боварӣ доштем, Ҷаҳонгир Маҷидов қадар дуру дароз гӯштин намегирад. Ба ҳар ҳол интизор ҳастем. Ҳоло яку якбора чор ҷуфт дар ду татами гӯштин дорад. Ҷаҳонгир бошад, чӯ болотай қайд кардем, ки охирон маротиба фаъолияти хешро дар Ҷумҳурии Озарбойҷон пеш мебарад. Аммо паҳлавонон ба кори гӯштингирон халал мерасонанд. Ҳайати зиёди паҳлавонон. Ҳоло акнун садо баланд мешавад. То гиред ва паҳлавонон гӯштин гирифтанро оғоз мекунанд. Ба хусус Ҷаҳонгир Маҷидов бо рақиби хеш дуру дароз гӯштин гирифта истодааст. Ава ҳеҷ натиҷаи байни онҳо нест. Ҳоло Ҷаҳонгир пай ҳам чанд навбати дигар барои ҳуҷум мегузарад. Ава ин ҷо бошад, боз дубора Ҷаҳонгир дасту чангол бармезанад ва ба самти рақиб ҳуҷум мекунад. Ҷаҳонгир Маҷидов, чӣ тавре ки боло низ қайд кардем, навакак дар Ҷумҳурии Озарбойҷон дар чемпионати Озарбойҷон ба даст овард медали тиллоро миёни навҷавонон. Гӯштини хубро намебинем. Дар асл паҳлавонони аселе, ки партофтҳои ҷолибро нишон диҳанд, кам аст, каме дар кам аст. Фақат дуру дароз гӯштин аст, аммо натиҷаи чиз бубинед. Ҳатто рақиби Ҷаҳонгир лаби майдон нишаста об менӯшад ба азур. Ин маънои онро дорад, ки дар гӯштини миллӣ бояд таваққуф набошад, гӯштин бошад. Агар гӯштин бо чунин шакл давом гирад, ман боварӣ дорам, ки соатҳо аст, ки дар ин ҷо набард бошад, аммо натиҷа ҳеҷ, сифр натиҷа нест, фақат дуру дароз гӯштин аст. Ҷаҳонгир бо рақибаш мусовӣ ё Ҷаҳонгирро ғолиб медонад. Хусрав Маъламов рақибро ба тахта пушт афтонд. Паҳлавони деҳаи Пушинг Сидиқ Искандар аллакай маротибаи сеюм аст, ки ба майдон мебарояд. Ҳоло ин паҳлавони ноҳияи Данғара, деҳаи Пушинг дар муқобили рақиби ҷадиди худ қарор дорад. Ду аз ин пеш ду рақиби дигарро шикаст дода буд. Ава паҳлавонест, ки хуб ҳам гӯштин мегирад. Бубинед, рақибро ҳам хуб доштааст. Ана акнун бояд рақиб росто истад. Дар ҳолати росто наистодан барои ӯ ҳам мушкилӣ меорад. Лаҳзае дар замин кор кардан буд. Ҳоло Сидиқ Искандар ин навбат низ пирӯз шуд. Рақибро ба тахта пушт афтонд. Ҳоло биёд татамиро иваз кунем. Татами рақами 1-ро пешкаш кунем. Дар ин ҷо Саид Мухтор Расулов анамин ҷуфте ки наздики мо гӯштин мегиранд, нав баромаданд. Пироҳани кабуд анамин ҷуфтро ман дар назар доштам. Саид Мухтор Расулов бо киманои кабуд, камарбанди сиёҳ гӯштин мегирад. Рақиби ӯ бошад Шӯҳрат аст аз ноҳияи Ёвон. Ава мубориза миёни паҳлавонон рафта рафта авҷ мегирад, бахусус паҳлавонони адеҳаи Апушинг ҳам мебарояд. Мақоми баланд Ҳақназар Назаров ҳам даъват шуд, ҳоло набаромадааст. Ава Саид Мухтор Расулов бошад гӯштинро идома медиҳад бо рақиб. Ба қадри имкон мо мехоҳем ки аз пушти як ҷуфт шавем, чунки дар ин ҷо 4 ҷуфт гӯштин мегирад. Барои мо ҳам мушкил аст аз шаҳр додани яки якбора 4 ҷуфт, ва ҳолон ки 4 ҷуфте ки зиёда аз 10 дақиқа гӯштин мегиранд, ҳудуди 10 ҳатто 15 дақиқа ҳам гӯштин аст. Ҳоло Саид Мухтор офарин, билохира рақибро ба тахта пушт афтонд ва ба даври минбаъда роҳ ёфт. Саид Мухтор Расулов Шӯҳрат паҳлавони ноҳияи Ёвонро шикаст дод. Дӯстони азиз, акнун яке аз паҳлавонони номдори Ҷумҳурии Тоҷикистон Ҳақназар Назаров, ки пироҳан ё киманои кабуд, камарбанди сиёҳ дорад. Рақиб ҳам бо ҳамин шакл баромадааст. Аниқтара Шаҳбоз паҳлавони ноҳияи Темурмалик. Ава гӯштинро оғоз мекунанд. Ҳақназар Назаров охирон маротиба дар Гранд-Слами Дюсселдорф гӯштин гирифта буд дар намуди гӯштини ҷудо дар вазни то 81 кило. Дар маркази майдон аммо кори Ҳақназар Назаров бо рақибаш Шаҳбоз паҳлавони Темурмалик ҳам якранг баробар меравад. Ава ҳеҷ натиҷаи миёни паҳлавонон ба чашм намерасад. Чун боло қайд кардем, Ҳақназар Назаров охирон маротиба дар Гранд-Слами Дюсселдорф гӯштин гирифт. Мутаассифона дар он ҷо муваффақ нашуд. Ава баъд аз ӯ гӯштини ҷудоло таваққуф кардааст баъд аз барпо нагардани Гранд-Сламҳо. Ҳоло акнун дар гӯштини миллии тоҷикӣ гӯштингирӣ ҳунарашро нишон медиҳад. Ҳақназар паҳлавони ҳарчанд мусобиқоти дараҷаи ҷаҳонӣ надорад, аммо дар муқобили Ҳақназар Назаров истодааст. Оҳо, каме буд ки дар ин ҷо худи Ҳақназар Назаров ба пушт афтиданаш аз эҳтимол дур набуд. Ба ҳар ҳол худро дифоъ кард. Ҳақназар Назаров бо Шаҳбоз паҳлавони Темурмалик ҳамоно гӯштинро баробар мегиранд. Ҳеҷ натиҷа нест. Пайҳам аз ҳар ду ҷониб ҳуҷум мешавад. Ҳақназаре ки бисёр ҳам гӯштини хуб мегирифт, ҳоло бошад ӯ гӯштини пештараи худро нишон намедиҳад. Гӯштини пештараи худро хуб нишон надода истодааст. Ман гумон мекунам ки гӯштини миллӣ аз як ҷиҳат хуб аст барои паҳлавонон, аммо аз як ҷиҳат дигар барои паҳлавонони номдоре ки ҳайати дастаи акачини Ҷумҳурии Тоҷикистонро Муаррифӣ мекунанд. Дуру дароз гӯштин гирифтан, гӯштини миллӣ гирифтан шояд барои саломатии онҳо, ба саломатии онҳо ҳам таҳдид кардан мумкин аст, чунки ҳудуди 15-20 дақиқа гӯштин гирифтан ин аллакай бисёр ҳам барои мусобиқоти байналмилалӣ метавонад ки монеа гардад. Дар ҳамун татаме ки ҳоло мо пешкаши шумо мегардонем, ҳар нафаре ки ҳамин ҷуфт аст бисёр хуб аст, ҳар ду ҷуфти хуб ҳастанд. Комрон Карликов бо Пирмаҳаммад паҳлавони раштӣ гӯштин мегирад дар ҳамин татами. Ҳар ду ҷуфт гӯштингирони хуб баромад мекунанд. Ҳоло Ҳақназар Назаровро аз рақиб ҷудо мекунанд. Комрон Карликов бошад бо Пирмуҳаммад паҳлавони раштӣ мубориза мебарад. Ҳамон татами рақами яке ки буд, мо ҳамҷо мемонем. Комрон Карликов гӯштин гирифта истодааст. Ҳоло Сидиқ паҳлавони деҳаи Пушинг аллакай маротибаи панҷум аст. Сидиқ Искандар бар муқобили рақибаш мебарояд. Ин паҳлавон хеле хуб дурахшид аз лаҳзаҳои аввал. Аз ҳамун паҳлавонони номдори ҳамин паҳлавонони нав хуб гӯштин мегиранд. Бовар кунед, бо нозу карашма паҳлавонони номдор гӯштин мегиранд, аммо ягон натиҷа нест. Оҳо, паҳлавони мизбонро ба тахтапушт афтонданд. Сидиқ Искандар ҳоло довари марказ мегӯяд ҳалол. Сидиқ акнун мағлуб шуд. Умед рақибаш буд. Дигар ҷа ҳайрон мешавем кадом ҷуфтро гирем. Инҷо як якбора 5-6 ҷуфт мубориза мебарад. Ҳар нафаре ки шумо интихоб мекунед бигзор. Меҳрона бошад. Оҳо, ана Меҳрона, офарин. Ҳамин лаҳза хубтар аст аз ҳамун паҳлавонони номдор. Меҳрона, офарин, рақибро ба тахтапӯш мезанад ва рақиб мушт ба замин мезанад. Меҳрона Маҳмадзода аст, паҳлавонест ки шаҳри Душанбе аст ва ҳатто писарро зад ва писар мушт ба замин мезад. Ҳоло дӯстони азиз, паҳлавонони вазни боло Оятуллои Қамар гӯштин мегирад бо рақибаш Ашраф паҳлавон аз ноҳияи Нуробод аст. Ава Оятуллои Қамар яке аз паҳлавононест ки дар мусобиқоти навакаки гӯштини ҷудо ҳам гӯштин гирифта буд, ҷоизадори чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон шуда буд. Ҳоло рақиби ӯ бошад Ашраф аст, паҳлавон аз ноҳияи Нуробод бо муқобили ӯ гӯштин мегирад. Ҳамчунин барои гӯштин гирифтан, оҳо, инҷо як паҳлавони дигар Ҷаҳонгир Маҷидов бо Хусрам Аламов гӯштин мегирад. Ин ҷуфтест ки якдигарро хуб медонад ва паҳлавонони шинохтаам ҳастанд. Рақиби ӯ аз шаҳри Ваҳдат аст, Хусрав Аламов. Ҳоло Ҷаҳонгир акнун сари зону мешинад аз чанголи Хусрав Аламов. Офарин, Оятуллои Қамар рақибро ба тахта пушт афтонд. Инҷо Ҷаҳонгир Маҷидов ҳам ба ҳуҷум мегузарад. Ана акнун, дӯстони азиз, дар ҳамин татами Сайдҷамол Алимардонов мебарояд бо Муҳаммадшариф паҳлавони Файзободӣ. Сайдҷамол Алимардонов бо Муҳаммадшариф паҳлавони ноҳияи Файзобод гӯштин мегиранд. Сайдҷамол Алимардонов муаррифӣ мекунад ноҳияи Темурмаликро. Ин паҳлавони номдор таҳти Ризқиддин Раҷабов дар намуди гӯштини самбо гӯштини ҷудо тамрин гирифтааст ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ дар намуди самбо ҳунарнамоӣ кардааст. Ҳамчунин гӯштини ҷудо ҳам гӯштин гирифтааст. Сайдҷамол Алимардонов бо рақибаш гӯштинро оғоз карда. Бубинед, Сайдҷамол ҳоло як бисёр ҳам хатарнок ҳуҷум кард ва дар ҳол рақиби ӯ Муҳаммадшариф аз ин ҳолат дарак ёфт. Ҷаҳонгир Маҷидов бо рақибаш ҳамчунин, амоно талошҳояшон бенатиҷа аст. Хусрав Аламов, Хусрав Аламов аз рӯи қаду қомат пасттар аст. Сайдҷамол Алимардонов чанд навбате буд, ки ба пеш мегузашт ва ҳеҷ натиҷаам намебинем миёни онҳо. Ҷаҳонгир Маҷидов бо Аламов Хусрав ҳам гӯштин доранд. Ҳоло як ҷуфти дигарро даъват карданд. Ин Давлат Назриев, бародари Шариф Назриев, дар паҳлӯи Азиз Мирзо Ҷамилов бояд гӯштин гиранд. Сайдҷамол бояд бо Сайдҷалол ҳам гӯштин гирад, хуб мешавад. Ҳарду ҳам паҳлавонони арзанда ҳастанд. Ман боварӣ дорам, ки хуб мана Мирзоҷамил Азиз бо Давлат Назриев гӯштин мегирад. Ҳарду ҳам паҳлавони шинохта ҳастанд. Ана акнун кор ба қадре осонтар шуд. Бояд анамихе озод гӯштин гиранд, хубтар аст. Давлат Назриев фарзанди Хайрулло Назриев ва Азиз Мирзо Ҷамилов, яке аз паҳлавононе, ки қаблан чанд маротиба дастболо шуд. Азиз бо камарбанди сиёҳ аст ва Давлат Назриев бошад бо камарбанди хокистаранг гӯштин мегирад. Сайдҷамол Сайдҷалол гӯштин гиранд хуб аст. Ана акнун ҳамиҳо бояд гӯштин гиранд, аммо соатҳо не, бояд дар 3 ё 4 дақиқа аниқ кунанд, ки пурқувват аст. Ҷаҳонгир Маҷидов чемпиони Тоҷикистон, чемпиони Озарбойҷон дар байн гӯштини ширинги. Як ғолибият дорад, якто дуранд. Саидҷалол Саидов, мана ҳами бародари мо Мирзоҷамил Рамазонов Азиз муамеба. Имрӯз аз паҳлавонон аз донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саймумин Раҳимов низ ширкат доранд. Мин ҷумла Ақназар Назаров, Саидмухтор Расулов ва Ҳайдар Саид Кабирзода аст. Ҳамчунин Абдулло Рӯзиев, Сайдҷамол Алимардонов низ донишҷӯи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи Ҷаҳон паҳлавон Саймумин Раҳимов аст. Аммо Мирзоҷамил Рамазонов бошад, ё ки Азиз ҳам мегӯянд. Азиз бо Давлат Назриев гӯштин доранд. Оҳо, як ҳуҷум буд. Баъзан ҳолат бибинед, Азиз ҳам барои гузаштан ва пайдо кардан имконияти хуб мубориза мебарад. Ин ҳолатро рақибон ҳам ҷӯё ҳастанд. Давлат хеле ҷавон аст, миёни нав расон гӯштин мегирифт, ҳоло акнун миёни ҷавонон ва калонсолон ҳам гӯштин мегирад. Азиз бубинед, акнун як маротиба дигар кӯшиш кард, ҳуҷум мекунад ва Давлат лаҳзаи паҳлӯ афтид. Раҳматулло Абдуллоев мусовӣ медонанд. Оҳо, ана акнун офарин, билохира дар ин ҷо Ҷаҳонгир навакак акнун ҳунари хубро нишон дод. Сафарбекро, паҳлавони шаҳри Турсунзодаро ба тахта пушт афтонд. Ана акнун ин гӯштин гӯштини хуб мешавад, боварӣ комил аст. Шариф Назриев, паҳлавон аз шаҳри Кӯлоб, бар муқобили Фарёд Шайхов, паҳлавон аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон мегирад. Хеле гӯштини хуб аст ҳамин гӯштин, ман боварӣ дорам. Фарёд Шайхов дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо дар қисмати финалӣ бо Шоҳрух Амирхонов баромада буд. Шариф Назриев ҳарду паҳлавонони қадбаланд, ҳарду паҳлавонони хуб номдор ҳастанд. Боварии комил аст, ки ин ҷуфт дар муқобили якдигар баромади хуб мекунанд. Ҳоло бубинед, Шариф дар гӯштини ҷудо миёни навҷавонон ҷоизадор шуда буд. Фарёд Шайхов бошад тоза қаҳрамони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар намуди гӯштини ҷудо аст. Оҳо, лаҳзаи Шариф Назриев замин буд ва дубора Фарёд Шайхов ҳоло бо ӯ хуб гӯштин мегирад. Ана акнун ҷуфтҳо хуб шуданд. Оҳо, Шариф Назриев каме ба саросимагӣ роҳ дод, вагарна хуб рафт. Ҷуфти дигар бошад Азиз Мирзоҷамолов бар муқобили рақибаш ҳунарнамоӣ мекунад. Ава бародари Муҳаммад Абдураҳмонов аст, яке аз паҳлавононе ки дар тами дига буд. Ҳоло Шариф Назриев бо Шайхов Фарёд. Оҳо, Шариф Назриев хуб доштааст. Ава Фарёд худро дар ҳол аз чанголи Шариф дур кард. Миёни Азиз Рамазонов ва Абдураҳмонов ҳамоно баробарӣ аст. Ин ҷуфт ҳам хуб гӯштин мегиранд. Яке аз паҳлавонони ҷавон аст. Ҳоло дар навор дубора набарди Шарифҷон Назриев ва Фарёд Шайхов пешкаши шумо мегардад. Ин паҳлавононе ки якдигарро хуб медонанд, дар ҳоле ки агар гӯштин беқоида гузарад, пас давомнокию барои ҳамагон маълум аст, ҳатто соатҳо мегузарад. Акнун рақобати Шариф бо Фарёд мусовӣ анҷом ёфт. Ҳоло Сайдҷалол Саидов мебарояд бо Исроил. Кори Сайдҷалол бо рақиб ҳам омад накардааст. Ҳоло акнун чун паҳлавонони сангинвазн бисёртар мебароянд, мухлисон ҳам талабгор ҳастанд, ки то паҳлавонони шинохта бароянд, минҷумла Сайдҷалол Саидов, Сайдҷамол Алимардонов, Ақназар Назаров, Азиз Рамазонов, Оламафрӯз Абдураҳмонов. Додам мухлисо, до ҳамин бикаса дуо додам, ман ҳамин пайк холӣ шуд, иншоаллоҳ мебароям. Саидмухтор Расулов, паҳлавононе ки аз донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов ҳастанд. Аксаран паҳлавононе ки дар ин ҷо гӯштин мегирад, паҳлавонон аз дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ ба номи ҷаҳонпаҳлавон Саидмумин Раҳимов ҳастанд. Мин ҷумла Ҳақназар Назаров, Саидмухтор Расулов, Саид Акбарзодаи Ҳайдар, Абдулло Рӯзиёв, Сайдҷамол Алимардонов ва дигарону дигар. Ҳоло дубора акнун Сайдҷалол Саидовро бо Исроил байни ҳам ишора мекунанд, то гӯштин гиранд. Аммо гӯштине ки мардумаш талабгори мусовӣ аст ва мехоҳанд, ки ҷуфтҳои навбатиро бубинанд. Оҳо, Исроил як лаҳза ҳолати хайфнокро ба бор овард, аммо Сайдҷалол худро канор гирифт. Ҳарифи ӯ Нусратулло бо тахаллуси Рамз, шаҳри Душанбе.